салом алейкум бародарои ман, хоҳиш мекунам ҳамин навора то охира тамошо кунен. Ами апа беҳадай ман хоҳиш кард ана видеои моро партоен ки бародарои хайрхоҳ кӯмак мекунанд. Да балнесаи поша ҷарроӣ кардан дар кор маблағ надора. Хоҳиш мекунам ами апара кӯмак кунен. Кадоме хайр мекуна, аллоҳ хайрша қабул куна. Медонем ки кадоме ки навороша партофтесаи мо ҳамаи барои худо гирифта дар каналмон мондастем ки кӯмакшон кунанд. Иншолло ки навори ман сабаб шава, боварӣ дорем ки бо шумо ҳам савоб мегирем, хайр мекунем, савоб мегирем. аллоҳ нигаҳбонтон боша, мардуми тоҷик, сарбаланди тоҷик. Салом алейкум, тамошобинони канали Бобоҷон медиа. Ман аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам як модали ғариб ҳамаи видеои манро паҳн кунед ки то ки мардуми хайрихоҳ бибинанду ба ман дастгирӣ кунанд. Як сол мешавад дар рӯи Москва ҳамқел операсия карда ҳамқел лечение кардастем. боз дигар ягон шароите надорем ки дар шитовбарона бигзаронем. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро паҳн кунед то ки мардуми хайрихоҳ бибинанд. хонаву дар ҳамаро дас додем, ҳам тайёрии саломатӣ фурӯхтем, чӣ кардем, не ки ҳамтарам бо мақсад нарасондак. аз шумо хоҳиш мекунам ки ба ман ёрдам кунед. мо ҳамин рӯз ба Анисата омадем, хоб кардем, бояд ки операсия кунанд рӯзи душанбе. мо имрӯз бояд мекарданд, мо суме надорем. мақсад ҳамин операсияно бигзаронем. 150 та гуфтанд, суми мо камӣ кард, мега ки намешавад, мо зардошат намехел роҳаки тоза кардан мегирем, мега ба рӯзи душанбера мега сума аниқ кунем бигирем беин, мега мо бигирем сараза операсияро бигзаронем. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба ман ёрдам кунед то ки ман ҷароҳим бигзаронам. фарзандона барбар якай бобоҷон хоҳиш кунам ки биҳам хел видео кунам мара ки балансада иҷоза надодам. акай бобоҷон хоҳиш кунам ки ҳамин видеои маро паҳн кунам, мардуми хайрихоҳ бибинам, ба ман ёрдам кунам. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ёрдам кунед. акаҷону опаҷону дастгирӣ кунед ки солша бастем фарзандонам ба баргардам. илтимос мекунам ёрдам кунед.